ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Касе ки дар канал меҳмонаи марҳамат обуна шавен, мо барномаи худмона ай бозори корон ҳафтам дарвоза айами ламираж бамбукое ки микс кардаги нав материал баромадааст, ламираж бамбук мегӯянд. Айамиро сар мекунем ки то размери 58 доранд. Нархи донаш 220 сомон мудаем. Барои чӣ мо инҷа сёмка кардем? Барое ки видикан доранд. Баъд материалошам якм сорти нағзан ламиражҳои якм сорти зур. Сразу видно ки качество худаш гап мезанад. На ай пишташ, ай пешаш ламиражҳои ламираж бамбукҳои гулдор. Чӣ хеле ки ҳамин фурӯшанда гап зад. Ламираж бамбуки гулдор аҷиб буд. Ина бараш ҳастай буд драп 150 сомон. Нархи дона и ду намуд драба тораш дигар расветкае, поёнаш дигар расветка, якҷоя кадаги тухтагиян, ҳам замок хатяй, ҳам кнопши. Аҷоиб як фасони зур. Фурӯшанда мегӯяд на пад мета вайрон намешава. Бароям ҳаминҷаро ман ба навор гирифтам. Анаиш бо бамбуки тоза ҳай. Ламираж бамбук не, бамбуки тоза. Нархш 150 сомон. И ороишоташ камай, нигинаш камай. Киса доранд фасон. Анаи тараб бо якта спортстили дига дидем. Леки то размери 52 спортстило. Мо даже имрӯз 54 наёфтем. Капшондор ҳамаш қоидавӣ 160 сомон донаш. баъд аиҷа сар мешава, айнаи сияҳ сар мешава. ё ҳамаш бамбукҳои тоза. Бамбукҳои тоза якм сорт а 160 сомон то 170 сомона. ина гулдорош сар мешаванд. марҳамат то размери 58 мепӯшидагӣ метавонад ки занг бизанад. ҳамаи намуди гул дар ҳаминҷа ҳаст. гулошон аҷоибутай. баъд качествашон фарқият дорад. ай дига дуконҳо вақте ки ира мегирӣ дар пеши дига кирта мемонӣ, мефаҳмӣ ки хай блескш дига ҳай, рангш дига ҳай, ғавсиш дига ҳай. ҳамаш инҷа дора ҳам скромный дора, ҳам бо ҳастай ки хеле зарҳалаш бисёр. одамое ки зарҳала нағз мебинанд, хеле ранги бриллиант вори валват мекунад, хеле цвет мета. инаиш надора, вообще нигина надора. 170 сомон. ина хеле неки дизайношон беҳад дизайнои зур задагиянд. фасон зур. баъд материалшон нигоҳ кунед ки уже блеск дорад. ҳамин видеода мебинӣ ки уже блескшам мефаҳмӣ ки фарқ доранд. анамишам фасон. ҳамаш обшикӣ вақте ҳамин дукон любой кас бия бибина уже ҳамин тамошо кунад уже мефаҳмӣ ки уже качество худ ба худ гап мезанад. качествои ҳамин чиз худаш гап мезанад ки ман фарқият дорам. то размери 58 пӯст метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. нархш 180 сомонӣ, 170 сомонӣ. ҳамин хел. леки фақат ҳамин двойкае ки нархш 180 сомонай. и двойка то размери 52 дорад. калон надоштааст. шанел двойкаи шанел мегӯяд. баршда кисош ороишоташ ба санги сваровские, пушташ кожа хатия пшибат кардагӣ, пешашда шанел нависондагиянд. зур неки нест, размери калон нест. то 52 пӯш метавонед ки занг бизанед, заказ кунед. касе ки дар канал обуна нест, як бор дига мегӯям обуна шаванд. боқи